10 июл асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон ва раиси маҷлиси миллии маҷлиси олии ҷумҳурии тоҷикистон раиси шаҳри душанбе муҳтарам рустами эмомалӣ дар ноҳияи синои шаҳри душанбе эстакадаро ифтитоҳ карданд. эстакадаи мазкур дар доираи амалишавии лоиҳаи беҳтар намудани ҳолати роҳи минтақавии душанбе турсунзода қитъаи роҳ аз буриши хиёбони сино бо хиёбони исмоили сомонӣ то дарвозаи ғарбии шаҳри душанбе бунёд гардидааст. дар доираи лоиҳа корҳои азнавсозии роҳ бо назардошти сохтмони чорроҳаи 3 сатҳа, сохтмони роҳ бо пул дар 2 сатҳ аз ду тарафи хиёбони Нусратло Махсум бо хиёбони Сино иҷро гардид. иттилоъ дода шуд ки дарозии роҳ аз буриши хиёбони Сино то дарвозаи ғарбии пойтахт 4,9 километрро ташкил медиҳад. паҳноии роҳ ба 68 метр расонда шуда то дарвозаи ғарбии шаҳри Душанбе 8 хати ҳаракат дар роҳи асосӣ бунёд гардид. дар ин баробар сохтмони 4 хати иловагӣ барои ҳаракати нақлиёти ҷамъиятӣ низ сохта шуд ки ин иқдом минбаъд рафтуҳои бемамонияти тамоми нави нақлиётро дар ин самт таъмин карда танбашавии мошинҳоро аз байн мебарад. дар доираи корҳои сохтмонӣ ҳамчунин навсозии системаи муҳандисии зеризаминӣ аз ҷумла оби нӯшокӣ, гармидиҳӣ, хатҳои алоқа, газ, равшанидиҳии замонавӣ, хатсайри троллейбус, сабзазоркунии гулгашу роҳравҳо ва як қатор тадбирҳои дигар амалӣ карда шуданд. ҳаракати воситаҳои нақлиёт дар роҳи seқабата бо нишонаҳои роҳ ва хатандозиҳо танзим мегардад. баробари анҷоми дигар корҳои сохтмонӣ дар доираи лоиҳаи эстакада ҳамчунин такядеворҳои рӯизаминӣ ва зеризаминӣ бунёд шудааст. ба пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон иттилоъ дода шуд ки барои анҷоми корҳои сохтмонӣ муосиртарин техникаи соҳавӣ ҷалб гардида буд ва назорати сифати корҳои бунёдӣ аз ҷониби коршиносони байналмилаливу дохилӣ ба таври доимӣ роҳандозӣ мегардид. ҳангоми иҷрои корҳои сохтмонӣ дар ин иншооти транзитӣ беш аз 200 нафар бо ҷойи кор ва маоши хуб таъмин буданд ки наздики 80% онҳоро мутахассисони варзидаи маҳаллӣ ташкил медоданд. мавриди зикр аст ки амалишавии тарҳи мазкур ба ҳаракати бемамониати нақлиёти транзитӣ, ҷамъиятӣ ва боркашонӣ мусоидат карда ҳамчунин рафтуҳои бехатари пиёдагардонро дар ин қитъа таъмин менамояд ва чунин роҳҳои чандқабата бори аввал дар Тоҷикистон сохта шуд. лоиҳаи мазкур аз ҷониби ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон, Бонки Аврупоии таҷдид ва рушд ва Бонки Осиёии сармоягузории инфрасохторӣ татбиқ шуд. фармоишгари лоиҳа Вазорати нақлиёт, маркази татбиқи лоиҳаҳои таҷдиди роҳҳо ва пудрачии он ширкати Xinjiang Communication Construction Group-и ҷумҳурии мардумии Чин мебошад. назорати сифати корҳоро дар ин лоиҳа ширкати машваратии Эптисаи Испания бар уҳда дошт. тибқи лоиҳа чорроҳаи хиёбони Сино ки дар ин ҷо қаблан муҷассамаи Абуалӣ ибни Сино гузошта шуда буд, пурра навсозӣ гардид. зимни шиносоӣ бо иншоот пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба корҳои сохтмонии мувофиқи стандартҳои ҷаҳонӣ ва бо сифати баланд анҷом ёфта баҳои баланд дода, таваҷҷӯҳи масъулинро ба ободонии гирду атроф ва нигоҳубини минбаъдаи иншооти муосир ҷалб намуданд. зеро бино ба таъкиди сарвари давлат ин роҳҳо бояд солҳои дароз ба мардум хизмат расонанд. сармуҳандиси маркази татбиқи лоиҳаҳои таҷдиди роҳҳо Раҳмонзода Иноятулло. асосан лоиҳа аз ду марҳила иборат буда, марҳилаи аввал ки аз хиёбони Нусратло Махсум ва хиёбони Бобоҷон Ғафуров мегузарад, бунёди эстакада соли 2018 ба анҷом расонида шуда буд ва он бо иштироки бевоситаи пешвои муаззами миллат мавриди баҳрабардорӣ қарор дода шуд ва инак ифтитоҳи лоиҳаи таҷдиди роҳ аз назди беморхонаи Шифобахш ё худ пайкараи Абуалӣ ибни Сино то дарвозаи ғарбии шаҳри Душанбе. эстакадаи мазкур дар буриши хиёбони Нусратло Махсум бо хиёбони Абуалӣ ибни Сино бунёд гардидааст ва он аз 3 қабат иборат аст. қабати дуюми он роҳи давродаврие дорад ки барои ҳаракати бемамонияти воситаҳои нақлиёт истифода карда мешавад ва танзими ҳаракат бо нишонаҳои махсус роҳнамоӣ карда мешавад. дар қабати сеюми иншооти мазкур пули замонавӣ бо дарозии 123 метр ва паҳноии 25 метр бунёд гардидааст
ва инчунин дар баробари сохтмони эстакада боз ду пули дигар ки яке аз он дар буриши хиёбони Нусратло Махсум бо кӯчаи Маяковский ва дигар дар буриши хиёбони Нусратло Махсум бо кӯчаи Баҳодинов қарор дорад. ва дар баробари ин боз сохтмони 15 адад изгоҳҳои нақлиётӣ инчунин барои таъмини бехатарии ҳаракати пиёдагузарҳо дар назди эстакадаҳо иншоотҳои зеризаминӣ бунёд гардидааст ва бояд гуфт ки барои шахсоне ки маъюб ҳастанду барои шахсоне ки имконияти маҳдудият доранд дар имкониятҳошон барои онҳо лифтҳо дар иншоотҳои зеризаминӣ бунёд гардидааст ки метавонанд аз он бе ягон мушкилӣ истифода кананд. ва бояд гуфт ки дар баробари таҷдиди роҳ ва сохтмони пулҳо инчунин хатҳои муҳандисӣ аз қабили хатҳои оби нӯшокӣ, хати оби гарм, фазла об, ноқилҳои барқӣ, хатҳои алоқа пурра аз нав карда шуданд. ва фикр мекунам дар арафаи таҷдиди 30-солагии истиқлолияти давлатӣ ба анҷом расонидани иншооти мазкур ва мавриди баҳрабардорӣ қарор додани иншоот яке аз дастовардҳои беназир дар даврони истиқлолият мебошад. дар доираи амалишавии лоиҳаи беҳтар намудани ҳолати роҳи минтақавии Душанбе Турсунзода қитъаи роҳ аз буриши хиёбони Сино бо хиёбони Исмоили Сомонӣ то дарвозаи ғарбии шаҳри Душанбе дар маҳаллаи 82-уми пойтахт низ чунин як эстакада қаблан аз тарафи президенти мамлакат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ мавриди истифода қарор дода шуд. сохтмони ин эстакада 22 июли соли 2016 бо иштироки бевоситаи пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон оғоз гардида буд ва он вақт сарвари давлат ба фармоишгарону паймонкорони иншоот ҷиҳати босифати баланд ва дар муҳлати муайяншуда ба сомон расондани корҳои сохтмонӣ дастуру ҳидоятҳои мушаххас доданд. иншоот дар муддати 2 сол бо сатҳу сифати баланд дар рӯзҳои таҷлил аз 27-умин солгарди истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон мавриди баҳрабардорӣ қарор дода шуда буд. ин чорроҳа низ аз 3 сатҳ роҳи давродаврӣ иборат мебошад. дар сатҳи сеюм аз самти шарқ ба ғарб кӯпрук бо дарозии 123 метр ва паҳнои 25 метр мегузарад. дар лоиҳаи сохтмони эстакада 5 роҳи зеризаминӣ низ бо дарозии умумии 236 метр барои роҳгузарон бунёд шудааст. татбиқи босамару босифати лоиҳаҳои коммуникатсионӣ, бунёди роҳҳои оҳану мошин, нақбҳо ва пулҳо барои расидан ба яке аз ҳадафҳои асосии стратегияи ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон баромадан аз бомбасти коммуникатсионӣ муҳиму саривақтӣ мебошад.